Зана? Э зана, куҷо шидам духтар? Э зана! Омадам, омадам, намадам. Биё куркана, биё. Тез ки ӯ ҳамсоя дар бери хираки дия чӣ? Кадом ҳа, кадом ҳамсоя? Аки сунат охи. Ҳеҷ хинак намехӯра, хинак мехӯра, хинак мехӯра. Аки ма ба занаким хинак намехӯраму, ай мардакои ҳозира иқа систу филистен. Ҳеҷ чи систу филист нестем. Та вақт ҳамин зан гирифтем, бас систу филист мешем, ба ховолу мешем. Эм каймо аввал ховолу будим, эм бирм тамиша вай бедор кадана. Ховолу ховолу. Хай малиги майра ман рафтам. Ози ози. Эй бача, эй ман як соат дао берун истода тинҷе чи? Куҷо мерем? Мара телефон кардеси, биё бирем, биё бирем. Охи чихе куҷо мерем? О янган аппендисин шида, аппендисин. Аппендисин шида? О. Э ту чӣ гуфтеси? А бача 2 сол пеш набурдем ам янгара, ҳар думон рафтем ку, амо аппендицит ча гирифт, удалить када партофтам. Э бача, э одама як бор аппендицит шиданаш мумкина. Чи дуюмбора шиданашам мумкина? Не, дуюмбора аппендицит шиданаш мумкин нест, аю. Не ки зани дуюм гирифтан мумкин ку. Ҳазор раҳмат акаҷон, ҳазор раҳмат. Худованд давлат ҳай зиёд кунад. Аллоҳ акбар. Сесмам бо я нуни дига ҳам мешавад. Майла хуб. Ассалому алайкум апаҷон, ясм те. Ма акаҷон эра биги дарк надока. Худои парвардигор давлат ҳай зиёд кунад, чи муроду мақсаде ки дорад ба муроду мақсад бирасад. Аллоҳ акбар. Ҳазор раҳмат апаҷон, ҳазор раҳмат. Имрӯза кор шид, ман рафтам. Ака ҳастам те. Намедонам. Акаҷон ҳастам те. Қаба хела не, я ташсум наметан те. Ва. Салом алейкум апаҷон. Ассалому алейкум. Ҳастам те. Ма акаҷон шабиги дар Худованд парвардигорро ина рӯ ба қибла местам апаҷон. Худованд чӣ муроду мақсаде ки дошта боша ба муроду бирасона. Худованд ҳама вақт хона тӯйхона боша. Аллоҳу акбар. Раҳмат апаҷон, раҳмат. Мошини хушкил дошта апа. Имрӯза шам шид. Э ака ҳастам те. Салому алейкум апаҷон. Салому алейкум. Ягон сумбуте апаҷон гишина мондам, рости гап. Ягон сумбуте гишина монде? Ина ма акаҷон. Апаҷон, чӣ ма ҳама вақт 50 сум медодӣ, бо имрӯз 20 сум додаӣ? Бахшиду дарҷон, бача ма зан додестам, мара бифам камтар вазъият безеба. Ман нафаҳмидам апа, чӣ бачатон айшоти ма зан метем ба? Қомати баланд дорӣ, абрӯи каман дорӣ, нози мара мебардорӣ, ку биё. Э даста даста гул ба дастат, моҳичаи гулпарастат, розӣ аз туву ҳавасат, ку биё. Чун аз сафар боз омадӣ, назди манижа омадӣ, болои аз мисли шоҳӣ, дар ишқи ман мубталоӣ, дар хандаи лабҳош ҷонуме. Не малум даи духтараки сурудхона гохи. Ҷигарта бихӯрам. Эй хе нагу, ҳайф мешӣ. Не охи, ман ҳайф намешам. Ҷигарта бихӯрам. Не охи, хеле нагу, ҳайф мешӣ. Не гуфтам ку, ҳамин ма ҷигарта бихӯрам. Эви, хеле нагу охи, бача ёши ҳайф мешӣ. Барои чӣ ҳайф мешам? Барои чӣ ки ҷигари ма кирм дорад. Зиндагӣ чист, хуни дил хӯрдан, зери деворе оризу мурдан, зери деворе оризу мурдан. Зиндагӣ чист, хуни дил хӯрдан, зери деворе оризу мурдан, зери деворе оризу мурдан. Э зиндагӣ, зиндагӣ, зиндагӣ. А зана, чо кардӣ? Саҳари рӯз хутибоита гириди гузаштӣ? Чӣ хел чо кард? Ина ҳози айтай треза ҳамсоя гузаштам. Ҳамсоя шуш сизданч гуфтаста ки кафтарчаи ман. Бо ина омадестам, мо зира дар хона омадестам. Инаи ҳамсоя инаи сингӣ шуш синзанаш мегӯяд ки харгӯшчаи ман. А ҳами ту мара меҳрубонӣ накардӣ. Асабӣ нишавза, на? Зиқ шидӣ ба. Хай ина ма туро чӣ бигӯм ки хирсанд мешӣ? Хай мисол ягон хел меҳрубонӣ ку охи. Хай чӣ хеле охи? Гавзан худат? Хай на мисол хеле бигӯ пишакчаи ман. Хай майла ина пишакчи ман. Охи хеле не. Ина ранги мардаки ҳамсоя занша мекуна ку меҳрубонӣ. Анам хеле меҳрубонӣ бикума. Бугӯ пишакчаи ман. Хай ина пишакчи ман. Хеле не. Хай бу чӣ хеле меҳрубонӣ кунам та? Ини хеле бугӯ пишакчаи ман. Э пишакча. Дача ҳеҷа. Ман ҳами шумо да ҳайронум. Бо чо кард? Е ҳами зану шу ҳами парк омада, не бигӯе ки мо парк мерем охи. Чо кард? Ахай уну бачара ниё, уну бачара ниё куд, бачаша чихе дар мошинча сувор кардага, барои намуд бисёр завқум омад. Шумо то чанд хара амҷа даем? То бегар амҷа. То бегар амҷа боша, бесе ман бачама мегирам меомӯзӣ. Ина, дидӣ мардак? Иш бачаш оварда, чихе хушбахттарин. Ту бошӣ, ина иш амакаи синатам рафт ба сари бачааш. Ту бошӣ мегӯм гудакора биё парк биёрем, не не мегӣ. Уна вай гудака бибум бурумша, яқа хушрака да мошинча шишта. Ту бошӣ гудакора намеёрӣ. Охе занак, охе ту ман бидонам ки як гудак ду гудак дошта бошӣ, ман сари гардан карда меёрам. 15 гудак дорӣ, ман куҷо меёрӣ меёра? Ҳамаро ту митрихай мекунанд. Э мардак, оми одаме ки бига биёрам ку мегира меёра, бона намекова. Э биё ғирғир нака. Чихе ғирғир? Уна гудакчара би мембурумша, чихе шита боз дора. Хушбахттарин гудака оташ ҳайш кардеста, дидӣ? Ту бошӣ гудакора намеёрӣ. Гӯши майна мехӯрӣ, хайш гам не, яр рӯз меёрем охи. Ку биё бирем амуру пурсем ку акҷо харидаям мошин чира? Биё иҷа, биё иҷа. Ассалому алайкум ака. Салом алайкум. Наз акаҷон. Наз раҳмат. Наз апа. Як қанта зан. Ман ҳамин дургӣ тамошо кардам, ҳамин ситорат гармак ба фикрам дар зиндагӣ қатъи янга ҳардуш хушбахте на? Ҳамдигиритонро дӯст медоред. О, зиндагӣ наз ай, зиндагӣ хушрӯ ай. Қанта зан. Дига ҳар бега ҳамин фарзандоро парк тамошо ҳа? Бо и ба фикрам бача кенҷигӣ тая дар ҷиб сувор кардӣ, бо кенҷи чӣ хел ширин ай охи ҳа? Ҳа, парк тамошо овариша. Не, не, не ака. И бачам нест ай. И ки ай? И отам ай, пенсиягирӣ бурдесамша. Э бача, тез кун, дер кардӣ.